Салом алейкум ба ҳама касое ки тамошо кардестен ва интизори репи нав буден. Репи нав вала ки ай номи видео ё ки ай ковери рӯи видео уже шумо омада маълума ки дар бораи чия дар бораи ҳамн вирусе ки хитой пайдо шудагия ай Ухан пайдо шудагия ҳозир ютуб номи ӯ дар запрет мондагия ба ҳамин хотир мо номша намегирем ва дар дунё чӣ гап рафтаистай ва дар Тоҷикистони мо чӣ гап рафтаистай оиди ҳамин мавзӯъ ва мусулмоно чӣ фикр дора чӣ ба ман чито маҳкаман оиди ҳама як фикри хама барем баён кардам якчанд хача зинда мехонам ва бародарои азиз мисол и ва баъди як репи дига мебурад беҳад риски калоне дар реп мисол 3 дақиқа ном дора репи дигари дар риски калоне мо умедворам шумо қадр мекунем меҳнати мара риски мара ва сидқае ки дар пӯён ма мондагиам як назариш мекунем бародаро агар ки меҳнати мара қадр кунем. Дунё переворот, вирус омада Ухан, силоҳи биологӣ хатар ба ҷони одам. Дунё переворот, вирус омада Ухан, клуб ҳуй мактаб ҳуй бозор ҳуй масҷид маҳкам, духтуро маҳкам кардан рӯҳу баданро пову даста мода барои бехатарӣ тавсия як маска дар осмон мехеза нархи маскаи яктина савдогар истифода мебараи карантина Хитой Эрон шаҳрвандош пир кардан морга а мардуми тоҷик дар хонашон пир кардай орда дида намешава аҳволи мардуми Ухана ай мардум дар ёди худоне дар ёди рӯғанан кани тарси мардум кани боварӣ ҳақ дар ғайри вирус пири сабабай барои марга халқ ай дар метарса ай вирус ай малокулмавт нева ай вирус ба ҷо шидан имрӯз ба иқа ҳаромӣ натарсем сел мешуламона ё натарсем заминҷунбии сахнест намона наметарсем ай қадар офати табиӣ лекин метарсем ҳама ай вируси хитоӣ мусалмон фаромӯш кард ва фикрам қавми люта ба давраи ҳазрати ҳута яъне қавми сабута ба ҷабраили аминай ҳақ фармоне омад қавмеро ба овоз кишта қавмеро ба канат мусалмон фаромӯш кард даври ҳазрати мусора қурба қадборон малах ови хунолугу сола мусалмон фаромӯш кард омед ба раҳмати аллоҳа фаромӯш кард тақдири аллоҳа ғазаби аллоҳа. Оман мавзӯъ давом дорад иншоаллоҳ версия праша ба тариқи реп пага соати 21:00 дар канали мо гӯш карда метавонед. Ҳамаи шуморо интизорем.